салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи мо, яъне шабакаи Қадамшо Исоев. барои пешрафти шабака дар шабака обуна шуда, дар видео лайк гузошта фикри худро дар комментария нависед. барои дастгириятон миннатдорам. ташаккури зиёд. имрӯз як қиссаро пешкаши шумо мегардонам ки қисса бо номи марди 55 сола дар назди фарзанди худ зино мекунад бо зани бегона. ассалому алейкум азизонам, ба ин қисса хуб гӯш андозед, чунки бениҳоят қиссаи таъсирбахше аст. аз рӯзе ки модарам падарамро, марди 55 сола, аз худ дур ҷудо талоқ кард, ман як рӯзи хуш надорам. ҳар рӯз барои модарам хавотир мешавам ва зиқ мешавам. охир то ба кай давом мекунад ин рӯзҳо? падарам аз саҳар аз хона баромада бегоҳ соати 8 ё 9 шаб бармегардад. аз дурии талоқи падару модарам чанд моҳе нагузашта, падарам як шаб тақрибан соатҳои 8:00 бо ҳамроҳии як зан бевазан ба хона омаданд. ман худ ангуштои хайрият мегазидам ва худ ба худ мегуфтам: ин зан кӣ бошад? аз куҷо бошад? барои чӣ бо падарам аст? кай мерафта бошад? оё ҳаминро падарам зан мегирифта бошад? чандин фикру хаёл пеши назарам омад. шаб ҳангоми хӯрокхӯрӣ ман хӯрокамро зуд хӯрдаму ба ҷои хобам даромадам. аммо падарам бо он зани бегона суҳбаткунон хӯрок мехӯрданд. билохир суҳбат шуду ман аз хоб хестаму оҳиста оҳиста ба берун баромадан хостам. ногаҳ чашмам ба ҷои хоби падарам расид, аммо аз зан хабаре набуд ва хостам ки аз падарам пурсам то ки он зан кӣ буд, аммо тарсидам ба берун баромадам. ҳавои тоза нафас гирифтаму ягон хандаҳои ширини модарам пеши назарам омад ва худ ба худ хандидаму баъдан ба хона даромадам ва дидам ки падарам ҳолоам хоб аст. аз рафти кор фаҳмидам ки падарам ба кор намеравад имрӯз. пас ман ба дарс рафтан тайёр шудаму ба мактаб рафтам. дар мактаб бо баҳои на он қадар хуб мехондам, чунки аз хурдӣ падарам ба хондани мо намедод. хулас баъди мактаб ба хона гаштаму каме дарс тайёр кардам. баъдан хостам ки назди рафиқонам равам, аммо дидам ки берун аллакай торик шуда буд ва нарафтам. ҳамин тавр аз байни як моҳ гузашт ва шаб ҳангоми аз кор омадани падарам хостам ки падарамро пешвоз гирам ва аз дурӣ овози мошинашонро шунидаму ба назди дари берун давидам. аммо вақте ки ба назди дари берун рафтам, ончунон зиқ шудам ки аз замин то ба осмон. дидам ки падарам боз бо ҳамроҳи як зани тамоман боз дигар омаданд ва ман бошам бо нигоҳи туруш бо он бева назар кардаму ва ба ҷои хоби худ равона гаштам. баъди хӯрокхӯрӣ падарам бо ҳамроҳии он бева ба ҷои хоб рафтанд ва ман бошам ҳайрон дар он хона нишастам. субҳонгоҳ боз дамиду барои ба дарс рафтанам тайёр шудам, аммо дидам ки на аз падарам ва на аз он зани бева хабаре нест. медонистам ки боз падарам ӯро гуселкунӣ бурдааст ва ҳамин хел то ҳол ин рӯзҳо аст. намедонам чӣ кор кунам. ҳар моҳ падарам як зани беваи нав ба хона меораду худро ғуломи ӯ мекунаду. бас то кай ин рӯзҳо давом мекарда бошанд? намедонам. шояд мешавад рӯзеву ба қадри модари азизам мерасаду афсӯс мехӯрад. бародарони аҳли ислом, охир барои чӣ шумо аз ҳамсари худ дурӣ меҷӯед? мешавад рӯзе иншоаллоҳ ки боз зори чеҳраи тобонашон мешавед. ва ба шунавандагони ин шабака гуфтаниам ки дӯстдори ҳамсари худ бошед ва фикри худатонро
дар комментария баён кунед, то ки аз фикрҳои шумо ман чизе ба худам гирам. шумо дар бораи падари 55-солаи ман чӣ фикр доред? раҳмат дӯстони азиз ки навори моро то охираш гӯш кардед. раҳмат барои дастгириятон. ин навори моро дар WhatsApp, имо, Viber падалица кунед, то ки мардум гӯш кунад, намунаи ибрат шавад.